истироҳатгоҳи бачагонаи берун аз шаҳрии Ширкен дар басти аввал 380 нафар кӯдакону наврасонро аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба истироҳату фароғат қабул кард. Он дар яке аз мавзеъҳои хушбоду ҳавои шаҳри Турсунзода ҷойгир буда дорои тамоми шароити истироҳату фароғат мебошад. Мувофиқи нақшаи корӣ барои нигоҳубини шабонарӯзии кӯдакон дар ин истироҳатгоҳ 28 нафар мураббиён ба кор ҷалб карда шуданд. Акнун истироҳаткунандагон 12 рӯзи таътили тобистонаашонро дар ин мавзеъ сипарӣ хоҳанд кард. қисме аз истироҳаткунандагонро кӯдакону наврасони ятим, бепарастор, аз оилаҳои камбизоат, кӯдакони дорои имконияти маҳдуд ва тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳо ташкил медиҳанд, ки дар доираи сиёсати инсонпарварона ва зери ғамхории доимии роҳбарияти олии кишвар ба таври ройгон бо роҳхат таъмин карда шуданд. дар истироҳатгоҳи бачагонаи Ширкен тамоми шароитҳо барои буду бош ва иштироки кӯдакон муҳайё карда шудааст. аз он ҷумла майдончаи футбол, майдончаҳои варзишӣ барои пионербол, баскетбол, ҳавзи шиноварӣ, ошхона мана метавонад ки дар як рӯз 4 вақт бо хӯрокии гарм кӯдакон таъмин карда шуданд. ҳама мураббиё аз рӯи нақшаи корӣ бо кӯдакон бо реҷаи рӯз ки тадбиқ шуда кор ва фаъолият менамоянд. дар истироҳатгоҳ утоқҳои хоб, бунгоҳи тиббӣ, ошхона, китобхона, майдончаи варзишӣ ва ҳавзи шиноварӣ ба талаботи имрӯз мутобиқ гардонида шуда барои босамар гузаштани таътили хонандагон бозиҳои шавқовари зеҳнию варзишӣ ва барномаҳои фарҳангию фароғатӣ гузаронида мешаванд. маврид ба зикр аст ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 феврали соли 2025 дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2025 дар ҳудуди мамлакат қариб 5000 истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ, варзишӣ, санаторӣ, солимгардонӣ ва меҳнатӣ омода гардида дар онҳо беш аз 250 000 нафар кӯдакон ва наврасон дар 4 баст ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд, ки татбиқи ин тадбир ба зиммаи Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон вогузор карда шудааст. фаъолияти ҳама намуди истироҳатгоҳҳо тибқи хулосаҳои хадамоти ваколатдори санитарию эпидемиологӣ, зидди инҳисорӣ ва зидди сӯхтор ба роҳ монда шуд. дар истироҳатгоҳи Ширкенти шаҳри Турсунзода гурӯҳҳои гуногуни иҷтимоии кӯдакону наврасон аз синни 7 то 14 сола омада якҷоя мавсими тобистонро дар басти якум бо истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. бояд гуфт ки масъалаи таълиму тарбияи насли наврас дар замири онҳо бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ, пост доштани арзишҳои миллию фарҳангӣ ва талқин намудани ҳурмату эҳтиром нисбат ба калонсолон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба шумор меравад. ҳамин аст ки ҳамасола аз ҷониби ҳукумати кишвар ҷиҳати ба истироҳату фароғати тобистона фарогирифтани кӯдакону наврасон пайваста тадбирҳои муассир андешида ба онҳо шароиту имконияти зарурӣ фароҳам оварда мешавад.